салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. ман фирдавси хурсандам. рафтем. дастаи Ювентус ба Криштиану Роналду шартномаи нави ҳамкорӣ пешниҳод кард. ҳарчанд шартномаи ҷонибҳо то соли 2022 эътибор дорад, аммо бошгоҳи Турини омода аст то ба Роналду қарордоди навро ба имзо расонад. тавре президенти Юве Андреа Анели иттилоъ дод, дорандаи 5 тӯби тиллоӣ мақсад дорад то корномаи варзишии тӯлонӣ дошта бошад ва ба ҳамин хотир бо ӯ шартномае хоҳем баст ки ӯ то 40-солагиаш имкони бозиро пайдо мекунад. ба назари табибон организми футболбози португалӣ ба мисли ҷавони 25-26 сола кор мекунад ва зери фишори тамринҳо низ хастагиро эҳсос намекунад. ба ҳамин хотир ӯ метавонад то 40 солагӣ озодона футбол бозӣ кунад. аз ин рӯ мухлисони худо гӯянд ки вирус то ба хонаи Роналду нарасад. агар нарасад, пас ҳоло ӯ ба футбол хайрухуш карданӣ нест. Роналду ҳамаи меҳмонхонаҳои худро ба беморхона табдил доданист. шумо ба ҳамин бовар кардед? дар тамоми расонаҳои иттилоотӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ хабарҳо дар ин маврид пайҳам нашр мегардид. ҳама аз амали ғайриоддии Роналду бовиқор истиқбол мекарданд, аммо ин дер давом накард. имрӯз ҳама чиз ошкор шуд ва маълум гардид ки ин хабар фейк аст ва асоси воқеӣ надорад. Роналду ягон меҳмонхонаи худро ба беморхона табдил надодааст. сараввал ин хабарро президенти ташкилоти саховатии Эссенсия Умана Пауло Карвалио расонаӣ кард. баъдан пойгоҳи иттилоотии машҳур Марка низ дар сархати хабарҳояш дар ин маврид навишт. пас он ҳамаи ин сарчашмаҳо хабарҳоро тоза карданд ва Пауло Карвалио низ гуфтаҳои худро рад кард. Роналду феълан дар яке аз маконҳои истироҳатии худ бо аҳли хонаводааш, бигӯем дар карантин қарор дорад, хато намекунем, чун ӯ аз Италия рафта буд ва ҳокимияти Португалия иҷозаи гаштугузори Роналдуро дар миёни мардум муваққатан манъ намудааст. як гапи дигар аст ки Роналду барои меҳмонхонаҳои худро ба беморхона табдил додан зид набудааст. бозии рафиқона миёни мунтахабҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ки мебоист рӯзи 31 март дар Ӯзбекистон баргузор шавад, барҳам дода шуд. Ассотсиатсияи футболи Ӯзбекистон ба хулосае омад ки бо мақсади пешгирӣ аз хуруҷи вируси нав ин дидорро баргузор накунад. ёдовар мешавем ки қаблан бо ин мушкилот бозии рафиқона байни тимҳои миллии футболи Тоҷикистон бо Аморати Муттаҳидаи Араб ва Ҳиндустон ки баргузориаш моҳи март дар нақша буд, лағв шуд. ҳамчунин рақобатҳои даври интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 миёни якачинҳои Тоҷикистон ва Муғулистон ба вақти дигар гузаронида шуд. шумо бовар доред ки дар трансфери тобистона боз ҳамин мавзӯи Неймар ҳамаро безор мекунад? ман 100% кафолат медиҳам ки Неймар ҳамаро ба қавле гаранг хоҳад кард. раҳбарияти дастаи Парис Сен-Жермен тобистони оянда мақсад доранд ки ҳамлагари худ Неймарро ба фурӯш гузорад. дар ҳамин раванд парижиҳо тамоми дарҳои худро барои рафтани форварди ҷавони даста Килиан Мбаппе мебандад. дар ин бора ESPN иттилоъ дод. ПСЖ аз ҳисоби рафтани Неймар беш аз 150 миллион маблағ ба даст овардан мехоҳад. футболбози 28 сола азми баргашт ба бошгоҳи Каталонии Барселонаро дорад. раҳбарияти дастаи ПСЖ расман иттилоъ дод ки мақсади аз даст додани ҳамлагари асосии худ Мбапперо надорад ва аз ҳисоби фурӯши футболбози бразилӣ ба Мбаппе шартномаи нав бо маоши баланд пешниҳод мекунад. ёдовар мешавем ки ба Килиан Мбаппе аз замони наврасӣ дастаи Реал таваҷҷӯҳ дорад. собиқ ниммуҳофизатгари бошгоҳи Барселона ва мунтахаби Бразилия Роналдиньо ғолиби мусобиқаи футбол миёни маҳбусон дар Парагвай гардид. дар ин бора Глобо Эспорте иттилоъ медиҳад. дар бозии ҳалкунанда дастае ки дар он футболбози дастони бразилӣ бозӣ мекард, бо ҳисоби 11-2 ғалаба намуд. Роналдиньо дар ин рақобат ба задани 5 гол ва 6 партофти головар даст ёфт. дастаи ғолиб ба ҳайси ҷоиза соҳиби 16 килограмм гӯшт шуд. ёдовар мешавем ки Роналдиньо ва бародари ӯ Роберто де Асис Марейра рӯзи 5 март дар фурудгоҳи Асунсонаи Парагвай ба гумони истифода аз шиносномаҳои қалбакӣ дастгир шуданд. баъд аз як рӯз собиқ футболбози маъруф озод карда шуд, аммо бо гузашти якчанд соат боз дубора дастгир гардид. додгоҳи ин кишвар ҳукм баровад ки Роналдиньо бояд 6 моҳи умри худро пушти панҷара сипарӣ намояд. Пол Погба футболбози Манчестер Юнайтед ва мунтахаби Фаронса зидди вирус ваксина ёфт. ӯ гуфтааст ки ҳангоми атсаё сулфа задан ана ин хел кунед.
чӣ гуна ки ӯ баъди гол задан чунин мекунад? дар асл хело вақт шуд чунин амал накардааст. созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ аз амали Пол Погба истиқбол намуд. Погба дар сомонаи инстаграмаш аз тамоми мардуми сайёра даъват ба амал овардааст ки ҳангоми атсазанӣ ва сулфа даҳони худро маҳкам намоянд. ин амалро Погба ҳангоми истиқбол аз голҳои худ нишон медиҳад ки миёни мардуми Кораи Африко ҳамчун деп маъмул аст. ин пешниҳодро Погба 15 март дар рӯзи зодрӯзаш гуфтааст. имрӯз рӯзи зодрӯзам аст. аз он шодам ки ман ва аҳлу оилаам дӯстонам саломатанд, аммо ҳоло аксари одамон мушкилоти саломатӣ доранд. биёед дар якҷоягӣ бо ин беморӣ муқовимат кунем, зеро ин вирус ба ҳаёти бисёриҳо аз ҷумла кӯдакон таъсир мерасонад. дар чунин ҳолатҳо мо бояд якҷоя амал кунем. дар фаронса 2876 ҳолати сироятёбӣ ба вирус ба қайд гирифта шуда 61 нафар аз ин беморӣ вафот карданд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, саломат бошед.